ассалому алайкум ҳамдиёрёни азиз, аъзони гурӯҳи ангур ва боғ. Мо қарор дорем дар ноҳияи Мастчо, вилояти Суғд, дар хонаи акаи Рустам. акаи Рустами Достон. акаҷон хуш омад ба гурӯҳи ангур ва боғ ва чӣ хеле ки ман аз душанбе хеста омадам хонаи шумо ки пистоҳое ки шумо аз мо харидорӣ намудед, ман ба чашми худам бинам нашунамояшро дар ҳолати нагирифтан соли дига бо мо ба шумо бепул тием. ва ҳозир дар бораи пистоҳои шумо мегӯем. Шумо чандта харидед аз мо? 2 сол падират. ман ҳамин чизи рафта аз худи Турсунзода аз шумо гирифтам. Ман гирифтед. ҳамин чиза вайсол. Вайсол. ҳамин айби мо ҳаст. агар айби мо намешуд ин хел намешуд. 1 сол пас хел шуда ҳамин. ҳамин зур. 1 сол пас ҳамин хел. ин вайсолангиш. Имсола ана марҳамат инош. Имсола. Инош инаш нараш инош мудаш мана. ҳамин солаш. нигоҳ бин кунед худо хад ягон камбуди нест. ҳамин имсола ҳа? имсола ана ин шам имсола. Просто дар сои мондагӣ на вақт сабз шуда мана. ма сабз. шумо хи сабз шуда ку айби мохти. сабз дар сои монда мана. о шумо дар сои булуш зардолу кардед ку ака? айби мо. Шуда ки айби мохти. ана инҷа ҳаста ана ваяша бинем. ака оиди парвариш ва сабзиш ҳамин чӣ гуфтани шумо? шумо ҳамин қин мекораш ё осон? не ягон қини надорад. эътибор додан фақат ҳамин ки ана ина сари вақт додан накун нигоҳ кардан. пайванди ана. ягон ҳашарот накун. ана марҳамат ҳамин сола ягон камбудӣ не. ҳамин дарахти беор буда. дарахти бақувват буда. нигоҳш кунед месабзад. бале бале акаҷон ин ҳайати дига ёфтам инҷа ба ин майда ҳаку? ба майдарам буданд. ана ин майда ҳамин сола. ана бинед инам сабзида шидааст. ана бинед инам сабз шудааст. инам сабзида шидааст. ина сабзида айби мохти. не ин насабзидагиша айби шумо ҳам бошад мо метием ака. ана ин насабзида локин танаш ҳоли нарм. ҳоли нарм. не ҳоли тар. ҳоли тар гуфтам. шумо як чӣ гуфтед мана? як хуш мешуд бо месабза чӣ гуфтед? ҳамин ҳақиқатан чӣ мешуд? хуш шуд. бо об монем гириш калан кардем пору монем бо сабзи. ман шахсан ҳамин корро дар ҳаёти худам то тирамо сабзид. сабзидо бо асабинав сабзи. ҳозир шумо кӯба чандта дона шинондагӣ? умуман як 200 харидед, 300 харидед намедонам. не 109 та 9 наринию 100 модина имсолаш. вай сол 38 харид. 150 та хулоса як қариби. ҳоли кӯ ҳам мерем нишон тием. кӯрам мебурем мебинем. кӯрам тамошо кунем. ҳамдиёрони азиз ин Мастчо ҳаст. дар ноҳияи Мастчо писта шинондем. мана инаш ҳам сабзида истодааст. ман инаш пайванди гирифтаги ака. мана пайванд буромада гирифт. ҳамина дер об мондем сабзида. ана диде инҷаш хуш бо месабза. ин барои он ки мо нигоҳ накардем. ана диде инҷаш ҳаво дуром дига. ана ҳаво дуромадаги. ҳаво дуром дига. ани кафидай ҳаво дуром дар хуш шуда дидед. бо ин сабзида. дарахти беори хуб. ҳақиқатан беори хуб. беори хуб. бале. хуб дарахти хуби хуб. худо хоҳад писта дар Мастчо ҳам пистазор мекунем дар кӯҳош дар кӯҳистонҳояш. мо ҳамдиёрони азиз ана муроҷиат кунед. бачаҳои Мастчо муроҷиат кунед. як тиша ҷиқидам мана имсолаш. ҷиқи ана сабз шудааст. ана инҷаш сабз шудааст. инам хушшуда гашта сабз шудагӣ. ака кадомаш сабз нашавад мо ҷояш ба ҷо метем. фаҳмидед? сабз нашудагиш мо гарантия ҷояш ба ҷо метем. ина бинед ки писта аллакай 1 сол ба иқадар соли гузашта шинондагӣ чӣ қадар шудааст. дидед? ана муроҷиат кунед. мо барои шумо писта дастрас мекунем. Мастчоё халқи бузурги Мастчо марҳамат муроҷиат кунед. ба монанди акаи Рустам пистазор кунед. оли тамом. оли мо кӯҳистонашон мерем. дар болои кӯҳ шинондагӣ замини лалмиба тамошо мекунем. дар панни худо бошед.